Ёд оред насли гулночидаи гулкорро, ёд оред насли гулночидаи гулкорро, насли лоиқ, насли бозор, насли гулрухсорро, насли ошиқ, насли бориқ, насли худсӯз, насли машъалдорро. Мо аз замони донишҷӯӣ ҳамасола санаи 20 май ҳамроҳ бо ҳама ҳамсабақон бо роҳбарии собиқ декани факултети журналистика устод Сангин Гулов ба зиёрати марқади шеъри тоҷик абар устод Лоиқ Шералӣ меомадем ва ин анъана то ба имрӯз дар хуни мо, дар вуҷуди мо баъд аз хатми донишгоҳ ҳам боқӣ мондааст. Ва чуноне ки худи устод гуфтанд: зиндагӣ дарёст, дарё бигзарад, ошиқӣ савдост, савдо бигзарад, чун тамошои ҷаҳон як навбат аст, навбати мову тамошо бигзарад, руд мехонад тарона, бод мегӯяд фасона, мову ту ҳастем ё на, ишқ бошад ҷовидона. Чашм бикшо, чашми зеборо бубин, ларзаи дилҳои шайдоро бубин, ҳар чӣ мебинӣ, намебинӣ дигар, чашми дил бикшову дунёро бубин. Ёди устоди азиз, абар устоди шеъри тоҷик Лоиқ Шералӣ ҳамеша гиромӣ буд.